дар коხи фарҳанги шаҳри Исфара бахшида ба рӯзи шашмақом чорабинӣ бо шукӯҳи идонаи иборат аз қисматҳои расмӣ ва консерти ансамбли давлатии шашмақоми назди бахши фарҳанги шаҳр баргузор гардид. Дар ҷараёни он муовини раиси шаҳри Исфара бо баробари муборакбодии ҳайати ансамбли шашмақоми назди бахши фарҳанги шаҳр ва ҳаводорони санъати мусиқии миллӣ аз таърихи рушду равнақи санъати шашмақом ва заҳматҳои устодони номии ҳунари волои мазкур дар Исфара ёдовар шуд. Бояд тазаккур дод ки бо мақсади такмил ва рушди минбаъдаи анъанаҳои фарҳанги миллӣ ва мусиқии халқи тоҷик дар асоси фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рушди минбаъдаи санъати мусиқии классикӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола 12 май ҳамчун рӯзи шашмақом ҷашн гирифта мешавад. Ин иқдоми неки ҷавонмардона ва фарҳангсоз на танҳо боиси эҳё шудани ин шоҳасари мусиқӣ, балки барои такомули минбаъдаи он заминаи воқеӣ гузошт. Зеро мусиқии шашмақом дунёи бекарони сафту навоҳост, ки аҷдодони мо дар тӯли садсолаҳо офаридаанд ва онро садҳо ҳунармандони асил бо илҳоми саршор сайқал доданд. Дар ҷараёни чорабинӣ зикр ёфт ки ҳавзаи ҳунарии Исфара ба шарофати ҳунари волои ворисони Борбади Марвазӣ, хунёгарони шӯҳратёр Зебопарию Умар Ҳофиз ва ромишгари мумтоз ҳунарпешаи зиндаёд Мирзо Қурбони Солеҳ ба пайдо шудани сабки тозае ноил гардидааст, ки кунун бо сабки Исфара маъруф мебошад. Ансамбли халқии шашмақоми шаҳри Исфара ҳанӯз соли 1936 ташкил ёфта дар ин муддат барои эҳё, густаришбахшӣ ва таблиғи ин шоҳкории мусиқии миллӣ нақши хоса гузоштааст. Мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр дар партави дастуру супоришҳо ва дар пайгирӣ аз иқдомоти дар ин самт пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон баҳри рушди шашмақом пайваста тадбирҷоиву мусоидат менамояд.